ронандаи мошини хонда идораи мошинро аз даст додааст, ки дар натиҷа мошин чаппа шуда боиси марги як нафар гардидааст. Акбар Шарифов, сардори маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ба хабаргузории Суғднюз гуфтааст, садамаи нақлиётӣ дар шоҳроҳи Сомғор Хоҷанд дар ҳудуди Боғи Миллии Ваҳдат рӯзи 5 феврал тахминан соати 1:40 рух додааст. ронандаи мошини хонда Дамирбек Олимов ҳангоми ҳаракат идораи нақлиётро аз даст додааст ва мошин чаппа шудааст. дар натиҷаи садама ронандаи мошин дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат расида, ду мусофири мошин ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта ва беморхона интиқол ёфтанд. тафтишот идома дорад ва сабабҳои ҳодиса омӯхта мешавад, гуфтааст Акбар Шарифов. ёдовар мешавем, ки хабари марги Овозхонро вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар суҳбат бо Суғднюз низ тасдиқ карда буд. садамаи нақлиётӣ дар шоҳроҳи Сомғор дар ноҳияи Бобуҷонгафуров дар ҳудуди Боғи Миллии Ваҳдат рӯй додааст. расонаҳо аз қавли наздикони Овозхон менависанд, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарабхонаи Боғи Миллии ноҳияи Бобуҷонгафуров будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ ба навозандааш ба садама дучор шудааст. онҳоро ба беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебаранд ва дар беморхона Дамирбек Олимов мефафтад. аммо баъдтар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд замони садамаи Дамирбек Олимовро соати 1:40 шаб тасдиқ кард.